салом алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборот мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома натиҷаҳои мулоқоти хоссаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони ҳайатҳои иштирокчони ҷаласаи шӯрои ассамблеяи парлумонии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ тавсия пешбурди амал аз рӯи механизми мукаммал баҳри таъмини амният дар минтақа. самти фаъолияти ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас бо мушаххасоти хос. баррасии густариш ва таҳкими бештари робитаҳо дар заминаи ниҳодҳои мудофиавии Тоҷикистону Туркия асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазири мудофиаи миллии ҷумҳурии Туркия Хулуси Акарро ба ҳузур пазируфтанд. оғози кори шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар шаҳри Душанбе барномаи самараноки фаъолият дар заминаи ҷаласаи навбатӣ зарурати риояи қоидаҳои гигиенӣ тавсияи мутахассисон барои пешгирии хуруҷи COVID-19 ва солимии аҳолӣ истифодабари маҳлулҳои антисептикӣ аз ҷойҳои серодам худдорӣ намудан тои маракаҳоро камтар кардан бисёр нақши муҳимро мебозад. шарҳи пурраи хабарҳо имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарони ҳайатҳо иштирокчиёни ҷаласаи шӯрои ассамблеяи парлумонии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои таъмини самаранокии ҳамкорӣ дар тамоми самтҳои мубрами фаъолияти ҳарбии сиёсии созмон аз ҷумла соҳаи мудофиа ва амният мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки ба ҳайси раиси феълӣ мо ба татбиқи пайгиронаи нақшаи амали тасдиқшуда самтҳои афзалиятноки ҳамкорӣ инчунин ташаббусҳо ва пешниҳодҳои қаблии ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмон диққати махсус медиҳем. зимни мулоқот ҷиҳати мубориза бар зидди фаъолияти харобиовари нерӯҳои террористӣ оқибатҳои экстремизм радикализм ва ҷинояткории муташаккилонаи фаромиллӣ аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва киберҷинояткорӣ муттаҳид сохтани саъю кӯшиш ва ҳамоҳангсозии наздики амалҳои сохторҳои махсусгардонидашудаи давлатҳо барои муқоимати самарабахш ба ин хатару таҳдидҳо зарур шуморда шуд. дар вохӯрӣ ба масъалаи вазъи мураккаби сиёсӣ дар Афғонистон таваҷҷӯҳ зоҳир гардида таъкид шуд ки дар ин замина Тоҷикистон минбаъд низ кӯшишҳои мақомоти расмии ин кишвар инчунин ҷомеаи ҷаҳонро оид ба оғози раванди сулҳ ва ба даст овардани ризояти миллӣ дар Афғонистон дастгирӣ хоҳад кард. дар фарҷоми мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кори ҷаласаи шӯрои ассамблеяи парлумонии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои таъмини амният ва суботи кафолатнок дар минтақаи масъулияти созмон барору комёбӣ орзу карданд. зимни суханронии худ раиси ассамблеяи парлумонии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ раиси думаи давлатии маҷлиси федералии Федератсияи Русия Вячеслав Володин ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёму дуруди президенти Федератсияи Русия Владимир Путинро бо орзуву таманниёти нек расонда масъалаҳои шомили рӯзномаи ҷаласаи имрӯзаи ассамблеяи парлумониро шарҳ доданд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Засро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот самтҳои афзалиятноки раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар соли 2021 вазифаҳои имрӯзаи созмон ва баъзе масъалаҳои мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ баррасӣ гардиданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки Тоҷикистон тибқи афзалиятҳои дар доираи созмон эълон шуда вазифаҳои раёсати худро пайваста иҷро карда истодааст. таъкид гардид ки то имрӯз дар Тоҷикистон ҷаласаҳои кумитаи котибони шӯроҳои амният шӯроҳои вазирони дифоъ ва вазирони корҳои хориҷӣ баргузор гардид ва корҳои омодагӣ ба баргузории иҷлосияи шӯрои амнияти дастаҷамъӣ созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ идома дорад. аз фаъолияти котибони созмон ҷиҳати мусоидат дар омодагӣ ва гузаронидани чорабиниҳои бобарор дар Тоҷикистон изҳори қаноат карда шуд.
ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба вазъи душвори низомиву сиёсӣ дар минтақа табодули андеша намуда мустаҳкам кардани иқтидори ҳифзи сарҳади байни Тоҷикистону Афғонистонро зарур шумурданд. дар вохӯрӣ инчунин дигар масъалаҳои ҷорӣ аз ҷумла омодагӣ ба баргузории мулоқоти навбатии сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ки дар соли 2020 дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад муҳокима карда шуданд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазири мудофиаи миллии ҷумҳурии Туркия Хулуси Акарро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот густариш ва таҳкими бештари робитаҳои байни ду кишвар дар соҳаҳои мухталифи мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн ва ҳамкории ниҳодҳои мудофиавии ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки ҷониби Тоҷикистон аз сатҳу муҳтавои муносибатҳо бо Туркия ки бар усули бародарӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми манфиатҳои муштарак асос ёфтаанд, изҳори қаноатмандӣ менамояд. зимни баррасии масъалаҳои таъмини амнияти минтақавӣ ҷонибҳо ба роҳ мондани робитаҳои муштаракро дар мубориза бар зидди хатару таҳдидҳои муосир ва таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ дар ин самт зарур шумурданд. дар робита ба ташаннуҷи вазъи амниятӣ ва фаъолшавии гурӯҳҳои ифротию террористӣ дар минтақаҳои мухталифи ҷаҳон таъкид гардид ки дар ин ҷода зарурати муттаҳидии талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ дар муқовимат ба онҳо тақозо мегардад. дар ҳафти мулоқот ба таври муфассал мубодилаи афкори ҷонибҳо атрофи вазъи имрӯзаи ташвишовари Афғонистон сурат гирифт. дар ин зимн қайд гардид ки дарёфти роҳҳои сулҳомези қазияи Афғонистон ҷавобгӯи манфиатҳои кишварҳои минтақа мебошад. аз сатҳи робитаҳои сиёсӣ байни ду кишвар ҳамкории бо самари кишварҳо дар чаорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аз ҷумла созмони милали муттаҳид, созмони ҳамкории исломӣ, созмони ҳамкории иқтисодӣ ва дигар ниҳодҳои байналмилалӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. дар мулоқот инчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо гуфтугӯи судманд сурат гирифт. пас аз мулоқот бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазири мудофиаи миллии ҷумҳурии Туркия Хулуси Акар бо қаноатмандӣ аз тақвияти ҳамкориҳои Тоҷикистону Туркия андешаҳояшро ба хабарнигорон чунин баён доштанд. мо бо президент муҳтарам ҷаноби Эмомалӣ Раҳмон як вохӯрии ниҳоят пурмаҳсул доштем. албатта ман ҷаноби президентро пеш аз сафар ба ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр хуб мешинохтам. имрӯза мулоқоти рӯбарӯи мо бисёр самараи хуб дошт. ман ниҳоят дар ҳайрат ҳастам. ман имконияти бузурге доштам оид ба фикру ақидаи шахсии ҷаноби президент дар бораи масъалаҳои минтақа хабардор шавам. дар ҳақиқат шунидани фикру ақидаи ҷаноби олӣ оид ба таҷрибаи он кас вобаста ба масъалаҳои минтақавӣ барои ман ин имконияти хеле бузурге буд ва он кас бо як шукӯҳи баланд ба мо вақти худро ҷудо намуданд ва ҷаноби президент дар бораи масъалаҳои имрӯза вуҷуд дошта фикру ақидаи худро пешниҳод намуданд. пешниҳодҳои худро вобаста ба ояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва минтақаи Осиёи марказӣ ироа намуданд. ҷаноби президент инчунин президенти ҷумҳурии Туркия муҳтарам ҷаноби Раҷаб Эрдоганро ба ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар расман даъват намуданд. инчунин ман ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи нияти президенти ҷумҳурии Туркия вобаста ба дар ояндаи наздик анҷом додани як сафари корӣ хабар додам. бовар бар он дорам ки сафар ва мулоқотҳои дуҷонибаи роҳбарони сатҳи олии кишварҳои мо барои боз ҳам ба сатҳи баланд баровардани ҳамкориҳои байни вазоратҳои хосаи мо ва хусусан ҳамкориҳои мо бо вазири дифои ҷумҳурии Тоҷикистон боз такони тоза мебахшад. мулоқоти мо имрӯз дар сатҳи баланд пурмаҳсул гузашт ва ҳам шахсан худам ва ҳайати ҳамроҳи ман аз ин бисёр дар сатҳи баланд баҳраманд гаштем. мо имрӯз ба масъалаҳои муайяни ҳамкорӣ мубодилаи афкор доштем. ман гуфта метавонам ки вобаста ба масъалаҳои гуногуни байналмилалӣ имрӯз кишварҳои мо назари яксон доранд. мо ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун кишвари дӯсту бародар ва шарики муҳим дар минтақаи Осиёи марказӣ меҳисобем. мардумҳои байни ҷумҳуриҳои Туркия ва Тоҷикистон имрӯз арзишҳои якхела доранд ва яке аз ин арзишҳои бузурге ки байни мардуми кишварҳои мо вуҷуд дорад ин асари безаволи Мавлоно Ҷалолиддин Румӣ мебошад ки мардуми мо аз он имрӯз бениҳоят баҳра бурда истодаанд. мо имрӯз имконияти хосае пайдо намудем вобаста ба масъалаҳои
ҳамкориҳои дуҷониба ва минтақавӣ ва инчунин вазъияти Афғонистон мубодилаи афкор намоем. Сафари кории ман ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки рӯзи гузашта пас аз нисфи рӯзӣ оғоз гардид, ҷумҳурии Тоҷикистон меҳмоннавозии сатҳи баланди Тоҷикистонро нишон дода истоданд ки мо аз ин хушҳол ҳастем. пас аз мулоқоти имрӯза бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҷаноби президент ба мо дастуру ҳидоятҳои хешро пешниҳод намуданд, акнун вазифаи мо аст ки байни вазоратҳои мудофиаи миллӣ ҷумҳурии Туркия ва вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориро дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла дар соҳаи мудофиа боз ҳам ба сатҳи баланд бардорем, сафарҳои дуҷонибаро дар оянда тақвият бахшем ки он барои беҳтар намудани ҳамкориҳои хосаи байни кишварҳо ва вазоратҳои мо боз такони тоза бахшад. дар охир аз фурсат истифода бурда бори дигар таманниёти беҳтарини худамро шахсан ва инчунин мардуми Туркияро ба мардуми шарифи Тоҷикистон мехоҳам расонам. пас аз мулоқот бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарони ҳайатҳо, иштирокчиёни ҷаласаи шӯрои ассамблеяи парлумонии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба маҷмаи ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ташриф оварда бо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанги пурғановати давлат ва миллати тоҷик ба пояи муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанд баргузоштанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ мулоқоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Думаи давлатии маҷлиси федералии Федератсияи Россия Вячеслав Володин баргузор гардид. дар оғози суҳбат мавқеъ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Россия дар доираи шарикии стратегии ду давлат ва дар нақши муҳиму муассири робитаҳои байни парламентӣ ки ба таври назаррас густариш меёбанд таъкид карда шуд. дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси Думаи давлатии маҷлиси федералии Федератсияи Россия Вячеслав Володин атрофи вазъи ҳамкорӣ ва робитаҳои миёни ду кишвар мубодилаи афкор намуда бо қаноатмандӣ иброз карданд ки тавассути мулоқоту вохӯриҳо ва баррасии мунтазами масъалаҳои афзалиятнок кишварҳои мо ба сатҳи баланди ҳамкорӣ дар соҳаҳои мухталиф ноил гардиданд. Уважаемый Вячеслав Викторович, искренне приветствую вас на гостеприимной таджикской земле. Таджикско-российских отношения занимали и продолжают занимать особое место в приоритетах внешней политики нашего государства. Россия наш ключевой стратегический партнер, и все направления сотрудничества с ней важны для нас. Отрадно, что межпарламентские связи Таджикистана и России последовательно выходят на качественно новый уровень. Уверен, что ваш визит даст новый импульс развитию отношений наших стран. Уважаемый господин председатель, во-первых, хочу выразить слова благодарности за гостеприимство. Темы важные, они действительно крайне необходимы для того, чтобы мы их постарались имплементировать в наше законодательство национальное каждой страны и сделали все возможное для того, чтобы решения, принятые на уровне глав государств, были законодательно обеспечены. Это послужит не только хорошей основой для решения многих вопросов, но и сближению между нашими странами, нашими народами. дар марҳилаи имрӯза мавриди таваҷҷӯҳ қарор додани татбиқи саривақтӣ ва пурраи созишномаҳои қаблӣ аҳамиятнок арзёбӣ гардид. таъкид карда шуд ки робитаҳои байни парламентӣ яке аз шохаҳои муҳими маҷмӯи муносибатҳои Тоҷикистону Россияро ташкил медиҳад ва он дар сиғаҳои гуногун аз ҷумла ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ амалӣ мегарданд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи ҳамтои худро ба тавсеяи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, ҷалби сармояи россиягӣ ба иқтисоди Тоҷикистон, мавҷудияти захира ва иқтидори васеъ барои афзоиш додани ҳаҷми савдои мутақобила, сармоягузорӣ ва робитаҳои байниминтақавӣ, ҳамзамон фаъолгардонии кори мақомоти салоҳиятноки ҳарду ҷониб дар ин бахшҳо аз ҷумла дар доираи комиссияи байни
ҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ҷалб намуданд. вобаста ба татбиқи ҳадафи чорум миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар зарурат ва дурнамои афзалиятдори ҳамкорӣ дар самти роҳандозӣ намудани истеҳсолоти муштараки маҳсулоти саноатӣ бо истифода аз технологияҳо россиягӣ ва коркарди ашёи хоми маҳаллӣ инчунин содироти минбаъдаи он ба бозорҳои Россия таъкид гардид. тақвияти минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои иҷтимоиву башардӯстона ва ҳалли масъалаҳое ки дар натиҷаи пандемияи коронавируси нав ба миён омада буданд чун яке аз мавзӯъҳои асосӣ мавриди баррасии ҷонибҳо қарор гирифт. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷониби Россия ҷиҳати расонидани кӯмакҳои башардӯстонаи тиббӣ аз ҷумла барои ташхиси бемории COVID-19 изҳори миннатдорӣ карда идомаи ҳамоҳангсозӣ ва татбиқи тадбирҳои муштаракро дар самти муқоимат ба ин беморӣ мувофиқи мақсад шумориданд. дар дораи мулоқоти дуҷониба ба баррасӣ ва муҳокимаи маҷмӯи масъалаву мушкилоти муҳоҷирати меҳнатӣ аҳамияти дахлдор дода шуд. ҷониби Тоҷикистон пешниҳод намуд ки дар ин самт тадбирҳои мақсаднок аз ҷумла барқарорсозии парвозҳои мунтазам ва рафтуомади бемонияи шаҳрвандон таҳия ва амалӣ гардиданд. ҷонибҳо таҳкими ҳамкориҳоро дар соҳаҳои башардӯстона ва маориф, ҷараёни таҳсили теъдоди зиёди шаҳрвандони Тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти олии Россия, фаъолияти бо муваффақонаи филиали як қатор донишгоҳ ва донишкадаҳои россиягӣ дар Тоҷикистон, омӯзиш ва тарғиби забону фарҳанги русӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин оғози амалисозии лоиҳаи бунёди 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо маблағгузории ҳукумати Федератсияи Россия дар шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Бохтар ва Турсунзодаро бо қаноатмандӣ зикр карда барои ҳарчи зудтар амалӣ гардидани иқдомоти мазкур ҳавасмандӣ изҳор намуданд. дар баробари ин ҳамкорӣ ва муқовимат бар муқобили хатару таҳдидҳои фаромиллӣ ба амнияту минтақа ва ҷаҳон ҳамчун самти калидии муносибатҳои дуҷониба арзёбӣ гардид. вазъияти ноорому номуайян дар марзи Афғонистон идомаи музокиротро оид ба мушкилоти афғонӣ, таъмини доимии омодагии ҳарбӣ ва тақвияти ҳамкориро бо Россия дар бахши мудофиа, амният ва ҳарбӣ техникӣ тақозо дорад. дар мулоқот инчунин дигар масъалаҳои дуҷониба мавриди баррасии мушаххаси ҷонибҳо қарор гирифтанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ доир гардид ки дар он раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. фаъолияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ омили нигоҳдории сулҳу пойдорӣ дар минтақаи таҳти масъулияти он маҳсуб ёфта, ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамкории мутақобилаи кишварҳои аъзо дар доираи созмон аҳамияти афзалиятнок медиҳад ва ҷонибдори кӯшишҳои муштарак ҷиҳати ба даст овардани ҳадафҳои оинномавии он мебошад. гузориши ҳамкоронамон. имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати раиси шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, раиси Думаи давлатии Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия Вячеслав Викторович Володин ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ доир гардид ки дар он раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни суханронии худ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирокдорон ва меҳмонони ҷаласаро ба пойтахти кишварамон хайрамақдам гуфта дар хусуси афзалиятҳои раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ки дар соли 2021 идома дорад ибрози назар карданд. Деятельность ОДКБ является фактором сохранения мира и стабильности в регионе и его ответственности. Республика Таджикистан придает приоритетное значение взаимодействию между нашими странами в рамках организации и выступает за постоянные совместные усилия во имя достижения целей, заложенных в ее договоре и уставе. В этом контексте, как важное звено наших общих усилий, мы рассматриваем конструктивное сотрудничество наших стран в рамках парламентской ассамблеи ОДКБ. Как известно, Таджикистан в этом году выполняет функцию председателя в ОДКБ. Придерживаясь принципа преемственности и руководствуясь уставными документами нашей организации, мы определили приоритеты процесса председательства Таджикистана. Они охватывают практически все сегменты политического взаимодействия и сотрудничества наших стран в сферах обороны и безопасности. аз ҷумла қайд гардид ки фаъолияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ омили нигоҳдории сулҳу пойдорӣ дар минтақаи таҳти масъулияти он маҳсуб ёфта, ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамкории мутақобилаи кишварҳои аъзо дар доираи созмон аҳамияти афзалиятнок медиҳад ва ҷонибдори кӯшишҳои муштарак ҷиҳати ба даст овардани ҳадафҳои оинномавии он мебошад. аз ин ро афзалиятҳои раванди раёсати Тоҷикистон тамоми ҷанбаҳои амалу ҳамкориҳои мутақобила дар бахши мудофиа ва амниятро ки дар нақшаи чорабиниҳои аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардида ва консепсияи
раисияти тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъии инъикос ёфтааст фаро мегирад. дар ин робита тавсияи амалҳои якҷоя дар масири ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ҳамчун яке аз самтҳои асосии раисияти мо ба ҳисоб меравад. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ земри суханонии худ диққати иштирокдорони ҷаласаро ҳамчунин ба масъалаҳои дигари ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахши сиёсӣ, баландбардоштани самаранокии муборизаи муштарак бар муқобили таҳдиду хатарҳои анъанавию муосир ба амният аз ҷумла терроризм, экстремизм, шаклҳои гуногуни радикализм, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ ва киберҷинояткорӣ ҷалб карданд. таъкид гардид ки бо таваҷҷӯҳ ба тезутун гардидани вазъият дар арсаи байналмилалӣ бахусус вазъи ҳарбиву сиёсӣ дар минтақаи амнияти дастаҷамъӣ аз ҷумла дар афғонистон ҷалби фаъолонаи воситаҳои сиёсиву дипломатӣ барои ҳалли қазияи афғонӣ, инчунин андешидани тадбирҳои саривақтӣ ҷиҳати мустаҳкам кардани иқтидори ҳифзи сарҳади байни тоҷикистону афғонистон тақозо мегардад. бо назардошти бемории сироятии COVID-19 муҳимияти муттаҳид сохтани талошҳо баҳри татбиқи тадбирҳо оид ба таъмини бехатарӣ аз хавфи бемории сироятӣ ва идомаи корҳо ҷиҳати таъмини амнияти тиббию биологӣ қайд гардид. маврид ба зикр аст ки дар кори ҷаласаи мазкур роҳбарон ва ҳайатҳои парламентии давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, Федератсияи Россия, ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Беларус, Қирғизистон, давлатҳои мушоҳиди ин созмон, ҷумҳурии исломии Афғонистон ва ҷумҳурии Сербия, инчунин роҳбарияти котиботи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ширкат доштанд. ҳайати парламентии ҷумҳуриҳои Арманистон ва Қазоқистон дар ҷаласаи шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба таври маҷозӣ ширкат намуданд. тибқи рӯзнома ҷаласаи шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ маҷмӯи масъалаҳои марбут ба фаъолияти созмонро мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор дода аз рӯи онҳо қарорҳои дахлдор қабул намуданд. бо ҳамин кори ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар шаҳри душанбе ба фарҷом расид. барномаи ахборро идома медиҳем. авҷ гирифтани сирояти бемории COVID-19 дар аксар давлатҳои дунё мояи нигаронии ҷомеаи ҷаҳон гардидааст. дар доираи қарорҳои ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар Тоҷикистон истифодаи ниқобҳои тиббии муҳофизатӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатмӣ мебошад. зулфия рамзода мавзӯъро идома медиҳад. азбаски вируси COVID-19 тариқи қатрагӣ паҳн гардида инсонҳоро бо суръати баланд сироят менамояд, пӯшидани ниқоби муҳофизатӣ хеле муҳим аст. шахс танҳо баъди сироят шудан пушаймон мегардад ки чаро вируси COVID-19-ро ҷиддӣ қабул накарда пӯшидани ниқобро зарур наҳисобид. сабабҳои аз нав афҷоби бемории коронавирус дар ҷумҳурии мо ин риоя накардаи реҷае ки аз тарафи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ пешниҳод карда шудааст. ин пӯшидани ниқоб, истифодабари маҳлулҳои антисептикӣ, аз ҷойҳои серодам худдорӣ намудан, тои маракаҳоро камтар кардан бисёр нақши муҳимро мебозад. аз ҳамин сабаб фикр мекунам ин беморӣ зиёдтар гардидааст. таҳлилҳо нишон доданд ки танҳо тавассути истифодаи ҳатмии ниқоб метавон паҳншавии бо суръати сирояти коронавирусро то андозае паст намуд. ин аст ки ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар Тоҷикистон пӯшидани ниқобро ҳатмӣ эълон кардааст. мушоҳидаҳо нишон доданд ки аҳолӣ танҳо ҳангоми воридшавӣ ба муассисаҳои тиббӣ бо таъкиди табибон ниқоб мепӯшанд, вале берун аз муассисаҳои тиббию профилактикӣ аксарият дар кӯчаю хиёбонҳо бе ниқоб гашту гузор намуда нисбат ба солимии худ бепарвогӣ ва бемасъулиятӣ зоҳир менамоянд. ба назди духтур омадан бисёртар реҷаро нигоҳ медоранд, чунки ҳатман дар ҳар як муассисаи тиббӣ дар назди дар шахсони мутасаддӣ ҳастанд ки барои ниқоб пӯшидан якбор таъкид мекунанд. албатта дар кӯча мо бисёр мебинем ки онҳо бениқоб ҳастанд. тавсияи мо ҳамчун табиб ин пӯшидани ниқобҳои тиббӣ мегӯянд ки 80% пешгирӣ мекунад. ҳамин 80% ҳам дар бисёр вақтҳо нақши муҳимро мебозад. аз ҳамин сабаб аз тамоми шаҳрвандои Тоҷикистон хоҳиш мекардем ки пӯшидани ниқобро дар ҷойҳои серодам, риоя кардани масофа ва аз ҷойҳои серодам худдорӣ мекардан барои пешгирии беморӣ бисёр хуб мешуд. дар ҳолати дар худ эҳсос намудани аломатҳои ҳарорати баланд ва сулфа набояд ба худтабобатӣ машғул шуд. ҳамчунин на ба беморхонаҳо, балки ба дармонгоҳи минтақавӣ ва ё табиби оилавӣ бояд муроҷиат кард. шахсоне ҳаст ки вақте ки нишонаҳои беморӣ пайдо мешаванд ба худ мо тавбат кунем машғул мешаванд ки ин оқибати нохуб дорад. вақте ки 3 рӯз ё ки 5 рӯз тавбат мегирад мебинад ки ба натиҷае намедиҳад, баъдан ба табибон муроҷиат мекунад, аллакай дар беморӣ оризаҳои ҷиддӣ дида мешавад ва
برای طبیبان در این حالات مشکلی پیش می‌آورد. از همه شهروندان خواهش کرده می‌شود که در حالت نشانه‌های اولین آنها می‌توانند به طبیبان علوی خود به طبیبان منتخبی خود مراجعه نمایند تا اینکه سری وقت به خیر گرفته شود، سری وقت تحت نظارت گرفته شود تا بعد از روی توصیه‌های طبیبان برده شود. پهنشوی ویروس کووید 19 که شکلش را دیگر کرده افزای جامعه جهان را زیر تهدید قرار داده است، باید با کوشش و مسئولیت هر یک نفر و رعایت حتمی قاعده های بهداشتی در مملکت پیشگیری کرده شود. زلفیه رحیم‌زاده، اهل‌دین کریم، عبیدالله سیولی، اخبار. مبارزه بر ضد بیماری‌های سیرایتی عملی دستجمعانه میباشد. از این رو تمام کارخانه و وزارت و اداره‌ها را ضرور است که در بین کارمندان کارهای فهماندهی و ترغیب و تشویق رعایت گیگین شخصی را به راه مانند. گزارش محمد مومنزاده. متخصصان یکی از عامل‌های زود پهن گردیدن بیماری‌های سیرایتی را در رعایت نکردن بهداشت شخصی به اهمیتی نسبت به استفاده نقاب‌های محافظتی و رعایت نشدن فاصله اجتماعی در جای‌های سیر آدم می‌دانند. بیشتر به راه ماندن کارهای فهماندهی در بین کارمندان در کارخانه‌ها و ساکنان در جای‌های جمعیتی چاره مهم است در سمت پیشگیری از پهنشوی بیماری سیرایتی. امروز ما برای نمونه از وزارت نقلیات کارخانه واحد دولتی آب و کاریز شهری دوشنبه و اینستیتوت لایحه‌کشی وزارت نقلیات نوار گرفتیم. مسئولین کوشش می‌نمایند تا با رعایت قاعده‌های بهداشتی در پیشگیری پهنشوی این بیماری سهم گذارند. همه روزه ده‌ها نفر از مشتریان به کارخانه واحد دولتی آب و کاریز شهری دوشنبه برای پرداخت حق استفاده آب و دیگر کارهای لازمی تشریف می‌آورند. در درآمدگاه کارخانه طلبات قاعده‌های بهداشتی رعایت گردیده، طبیبان و محافظان کارخانه حرارت ساکنان را سنجیده دستان را بی‌ضرر می‌گردانند و سپس اجازت می‌دهند تا وارد کارخانه شوند. همین گونه حالت در اینستیتوت لایحه‌کشی وزارت نقلیات نیز به نظر رسید. در بینای وزارت نقلیات هم وابسته به وضع اپیدمیوی قاعده‌های بهداشتی از جانب کارمندان و کارافتادگان به طور حتمی رعایت می‌شوند. تدبیرهای مذکور با مقصد پیشگیری از خروج بیماری سیرایتی و حفظ صحتی ساکنان راه اندازی گردیدند. محمد مومنزاده، محمد سعید کمال، عبیدالله سیولی، اخبار. тадбирҳои ҳавасманднамоӣ барои беҳтар гардидани сифати хизматрасониҳои нақлиёт дар шаҳри душанбе ин ҳафта низ соҳибони ҷоизаҳои бозии сафари бурднок муайян шуданд. гузориши хабарнигорони мо. тӯли чанд моҳ аст ки ҳафтае як бор истифодабарандагони корти нақлиётӣ дар чорчӯби иқдоми сафари бурднок ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе амалӣ мешавад соҳиби ҷоизаҳои гуногун мегарданд. дар ин иқдом ширкати ватании сиёма низ саҳми худро мегузарад ва ҳар ҳафта миқдоре аз нӯшокиҳои гуногуни истеҳсолии худро ба ҷоизадорони сафари бурднок тақдим менамояд. намояндагони ин ширкати ватанӣ ҳадаф аз иштироки худро дар ин лоиҳа чунин баён карданд. ширкати ватании сиёма барои дастгирӣ намудани хизматрасониҳои муосир ва инчунин ободкорӣ ва пешравии пойтахти азизамон кӯшиш ба харҷ менамояд ки чунин иқдомҳоро дастгирӣ намояд. чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, корхонаи мо корхонаи истеҳсолии обҳои ташнашикан мебошад ва ба фикри ман сабади пур аз обҳои ташнашикан дар ин ҳавои гарм беҳтарин тӯҳфа барои мизоҷон мебошад. ин бор низ афроди касбу кори гуногун ва синну соли мухталиф соҳиби ҷоизаҳои дар назар гирифта шуданд ки иборат аз чангкашаки барқӣ, кортҳои душанбе сити ва се сабади нӯшокиҳои ширкати сиёма гардиданду намояндагони ҳамин ширкат тӯҳфаҳоро ба ғолибони бозии сафари бурднок тақдим намуданд. ин шахсон ҳам дар сафарҳои рӯзонаи худ дар шаҳри душанбе аз корти нақлиётӣ истифода мекунанд ва дар баробари осониҳое ки чунин пардохт барои муштариён фароҳам кардааст боз соҳиби ҷоизаҳо низ мегарданд. ёдовар мешавем кортҳои нақлиётӣ давоми 3 сол аст роҳандозӣ шуда ҳадафи асосӣ рушди соҳаи хизматрасонии нақлиётӣ дар пойтахти кишвари азизамон мебошад. бояд зикр кард бозии сафари бурднок бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ баргузор мешавад ва то остонаи ин иди бузурги миллӣ идома хоҳад дошт. дар рӯзи 7 сентябр бошад шоҳҷоизаи ин лоиҳа автомобили сабукрав соҳиби хуштолаи худро пайдо хоҳад кард. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар доираи вусъати корҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ 20 иншооти нав мавриди истифода қарор дода шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон.
در نویه میر سعید علی حمدانی بخشیده به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و نقشه چهاربینی سالهای رشد دهات کارهای سازندگی و بنیادکاری با مرام ادامه دارد. در دایره وسعت چنین تدبیرهای سازندگی برای تامین پیشرفت وضع اقتصادی و اجتماعی، تشکیل جایهای نوی کاری و تحکیم اینفراستراکچور دهات با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی و جلب صاحبکاران محلی تا امروز در نویه علاوه بر نقشه انشاءات جشنی که آن 242 عدد را تشکیل می‌دهد، 282 عدد انشاءات نوی تعیناتشان گوناگون ساخته مورد استفاده قرار داده شده است. در ادامه از این کارهای آبادانی با سهم صاحبکاران محلی در دهات مهنت‌آباد، دشت‌گلا، قهرمان، چوبک، پنجاب و جماعت شهرک مسکو باز 20 انشاءات نو ساخته مورد استفاده قرار داده شد. از جمله انشاءات ذکر شده در دهات مهنت‌آباد یک داروخانه و مجمع خدمت‌رسانی عبارت از نقطه فروش محصولات کشاورزی، مغازه خوراکواری و نقطه فروش مسائل ساختمانی بنیاد گردیده است که در آن 15 نفر ساکنان دهات با جای کار دائمی تامین گردیدند. در مرکز خدمت‌رسانی دهه تگناب جماعت دهات دشت‌گلا که از نقطه فروش مواد خوراک، جاز روزگار و سرتراشخانه عبارت است، عین زمان 6 نفر ساکنان به کار جلب گردیدند. در مرکز خدمت‌رسانی جماعت دهات قهرمان باشد در نقطه فروش مسائل ساختمانی، مواد داروواری و تخمی ضرورت‌های کشاورزی و مغازه مال‌های نیاز جامعه 8 نفر ساکنان به جای کار دائمی فرا گرفته شده است. در جماعت شهرک مسکو کاشانه حسن سرتراشخانه، کارگاه دوزندگی، نقطه شستشوی نقلیات و در نزد بیمارخانه مرکزی داروخانه زمانوی مورد استفاده قرار داده شد. در جماعت شهرک همزمان با سهم صاحبکاران تا نزد بیمارخانه بنای فیلارمونی مردمی به نام آدینه هاشیموف و در مجموع در مسافه قریب 3 کیلومتر راههای پیاده‌گر سفالک‌پوش کرده شده است. در جماعت دهات به نام سیدقل توردیف نویه نیز بعد از اسفالت‌پوش کردن یک قسمت راه اهمیت مالی داشته از جانب صاحبکاران برای بهتر نمودن شرایط خدمت‌رسانی یک نقطه فروش سوزشواری مورد استفاده قرار داده شد. در نویه حمدانی از 282 عدد انشاءات جشنی بیشتر آن در دهات نویه بنیاد گردیده است. در این دوره در مسافه زیاده از 30 کیلومتر راههای محلی نیز اسفالت‌پوش کرده شدند. تا روز تجلیل از جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مسئولین اقدام گرفتند که در همدستی با صاحبکاران محلی باز یک قطار انشاءات نوی تعیناتشان گوناگون را ساخته مورد بهره برداری قرار دهند. ادامه اخبار. در جمعیت دارای مسئولیت محدود میوه سوخت امروزها کارکرد و بندوبست میوه‌ها که به صادرات نگرانیده شدند ادامه دارد. در کارگاه مذکور با بسته‌بندی‌های مطابق به طلبات بازار میوه‌های شهردار تاجیکستان آماده کرده می‌شوند. گزارش خبرنگاران ما. جمعیت دارای مساحت محدود میوه‌های سوخت با اقدام و تشبث صاحبکاران جمعیت زیرنوای کمپانی تأسیس داده شده آن به قبول و کارکرد میوه‌های تر و تازه نگرانده شده است. الحال در کارگاه میوه شفتالو قبول و کارکرد و به صادرات آماده می شود. تاکید به مورد است که میوه‌های تر و تازه کارکرد شده اساساً به خارج از مملکت روانه می گردد. برای قبول و کارکرد میوه‌ها چون شفتالو، زردآلو، آلو، گیلاس، تجهیزات و تکنولوژی‌های معاصر استحصال شرکت سارم شهر چزینی ایتالیا وارد و وصل و نصب کرده شده است. جریان قبول و کارکرد میوه به طور اتوماتیک با رعایت تکنولوژی‌های مخصوص عملی می‌گردد. با انتقال میوه به خط تکنولوژی در دستگاه تقسیماتی میوه‌ها موافق به حجم و اندازه، رنگ و زخم به 14 نوع جدا کرده شده به خط دیگر تکنولوژی انتقال داده شده. پس آن با جای دادن به گنجایش‌ها به صادرات آماده کرده می شود. کارگاه اقتدار دارد در یک ساعت 6 تن شفتالو، 4 تن زردآلو، 4.5 تن گیلاس و 4.5 تن آلو را قبول نموده از کارکرد خوشصفتی بازگو به طلبات استانداردهای جهانی برآورد که این از عامل‌های موفقیت جمعیت میوه‌های سوخت است. تنها از حساب کارکرد شفتالو جمعیت تا این مدت 80 تن میوه شفتالو را کارکرد و صادرات نموده است و پس از به اتمام رسیدن کارکرد شفتالو قبول و کارکرد میوه آلو شروع می‌یابد. بنا به بیان صاحبکاران عملیات قبول و کارکرد میوه از ماه می آغاز یافته آن تا ماه‌های اکتبر ادامه می‌یابد و در دوره تیر ماه و زمستان کارگاه قبول و کارکرد سبزیجات، سبزی، کارتوشکا، پیاز را با جمع آوری از حدود ولایت‌های سوخت و ختلان و ناحیه‌های دیگر کشور عملی نموده آن را صادرات می‌نماید. یعنی جمعیت قریب دوام سال فعالیت استحصالی دارد. ما از باغ‌های خود که 100% طبیعی است، شفتالوهای طبیعی خود را گرفته به نوع‌ها جدا کرده
онро барои содирот омода месозем. Корхонаи мо метавонад ки ҳам меваи тару тоза ва ҳам сабзавотро гирифта ба содирот фирсонем. соҳаи коркард ба хусус коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла меваву сабзавот аз роҳу омилҳои муҳими таъмин ва баландбардоштани потенсиали содиротии вилояти Суғд аст. Бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва қабулу татбиқи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ имконият фароҳам омад ки дар мамлакат ин самти хоҷигидорӣ рушд ёфта. Дар ин замина боғҳои навбунёд ва боғҳои кӯҳнаву фарсудашуда аз нав барқарор карда шаванд. Аз афзалиятҳои муваффақии ҷамъияти меваҳои Суғд дар фаровонӣ ву мавҷудияти ашёи хоми худӣ зоҳир мегардад. ҷамъият дар 143 гектар боғи интенсивиро бо усули обёрии қатравӣ бунёд намуда, дар он то 12 навъҳои шафтолу, 14 намуд зардолу, 6 намуд олу ва 18 навъҳои гелос шинонида, аз он ҳосили хубу фаровон мегирад. ниҳолу дарахтони мевадиҳанда пурра аз Италия ворид карда шуда. Дар ҳамкорӣ бо мутахассисон нигоҳубину парвариши ниҳолҳо ба роҳ монда мешаванд. меваҳои пухтарасидаи зардолу, гелос, шафтолу ва олу ба таври хоса ҷамъоварӣ гардида, бо нақлиёти махсус барои коркард ба коргоҳ ворид карда мешавад. яъне бо ноил шудан ба рушди соҳаи боғдорӣ метавон меваҳои тару тоза ва ширину бомаззаи Тоҷикистонро ба ҷаҳониён муаррифӣ кард ва аз ин ҳисоб манфиати иқтисодӣ низ ба даст овард. роҳҳои маҳаллии ҳудуди деҳоти ноҳияи Темурмалик тадриҷан бо саҳми соҳибкорони ватандӯст навсозӣ гардида ба талаботи замон мутобиқ гардонида мешавад. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳоти Кангурти ноҳия баробари бунёди иншооти таъиноти гуногун зиёда аз 2 километр роҳҳои маҳаллӣ асфалтпӯш карда шуд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. дар доираи омодагӣ ба таҷлили сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари бунёди иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи Темурмалик роҳҳои ҳудуди деҳот навсозӣ мегарданд. дар ин тадбири созандагӣ соҳибкорон бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ фаъолона саҳм мегиранд ва барои фароҳам сохтани шароити мусоиди рафтуомад роҳҳои автомобилгарду асфалтпӯш мекунанд. роҳи ҳудуди деҳаи обиширини деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик ки тӯли солҳои зиёд корношоям гардида тавассути он рафтуомади сокинон мушкил буд, бо саҳми ватандӯстонаи соҳибкор Зикрулло Шарипов дар масофаи бештар аз 1 километр асфалтпӯш карда шуд. аз иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ мо ҳама хурсандем, чунки дар бисёр ноҳияҳо ободӣ рафта истод. аз ҷумла дар ин деҳаи мо соҳибкор Шариф Зикрулло дар деҳаи мо кӯчае ки солҳо боз таъмирталаб буд, таъмир карда истодааст. мо аз ин иқдом бисёр хурсанд ҳастем. тавассути ин роҳи маҳаллӣ сокинони 3 деҳа рафтуомад мекунанд ки аз ин баъд мушкилоти чандин сола дар ин самт аз байн хоҳад рафт. корҳои ободонӣ бо суръати баланд идома дорад, махсусан дар ҷамоати деҳоти Кангурт ноҳияи Темурмалик. оянда рафт омади одамҳо хубтару беҳтар мешавад. бо истифода аз техникаву механизмҳои муосир ин роҳи маҳаллӣ бо сифати баланд навсозӣ гардида дар назар дошта шудааст ки девораҳои муҳофизатӣ ва қубури обгузар низ бунёд карда мешавад. саҳмгузории соҳибкор Зикрулло Шарипов дар вусъати корҳои ободониву созандагӣ нишонаи возеҳи ватандӯстӣ буда. дар идомаи ин иқдоми созанда сокинони деҳаҳо низ дар раванди бунёдкорӣ фаъолона ширкат менамоянд. давоми камтар аз 1 моҳи охир дар деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик дар масофаи бештар аз 2 километр роҳҳои ҳудуди деҳаҳо асфалтпӯш карда шуд ки ин раванд бо истифода аз имконоти мавҷуда идома меёбад. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамъият деҳоти Кангурт нақша чорабинӣ тартиб дода шудааст ки аз 38 банд иборат мебошад. ва инчунин қайд кардан зарур аст ки дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Кангурт аз ҷониби соҳибкорон ва фарзандони баромади ҷамъияти деҳоти Кангурт кӯчаҳои дохили ҳудуди деҳаҳо сангфаршу мунфарш карда шуда истодааст. ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои нек пешвоз мегирем. навсозии роҳҳои маҳаллӣ дар баробари осон гардидани рафтуомад инчунин ба рушди дигар инфраструктураи деҳот замина хоҳад гузошт. қаблан сокинони деҳаҳо бар асари корношоям шудани қитъаҳои роҳҳои маҳаллӣ бештар дар фасли зимистон ба мушкилӣ дучор мешуданд. тадриҷан навсозӣ кардани роҳҳои маҳаллӣ дар доираи амалисозии нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ имкон фароҳам меорад ки сокинони деҳоти мамлакат низ аз шароити арзандаи хидматрасонӣ баҳравар шаванд. ба нақша гирифта шудааст ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳоти ноҳияи Темурмалик навсозӣ бо суръати роҳҳо идома ёфта корҳои ободониву созандагӣ беш аз ҳар вақти дигар вусъат дода мешавад.
филиалҳои банки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар шаҳри бохтар ва ноҳияҳои хуросону абдураҳмони ҷомӣ иқдоми кишоварз 2021-ро амалӣ намуда ба муштариёни кишоварз ба маблағи аз 20 то 150 ҳазор сомонӣ қарзҳои кӯтоҳмуддати имтиёзнок пешниҳод мекунад. гузориши хабарнигорон. ҳасан нуров, як хоҷагидор дар ноҳияи хуросон, муштарии такрории филиали рақами 55-уми амонатбонк дар ноҳияи хуросон аст. соли дуюм аст ки бо филиали мазкур ҳамкорӣ карда аз ин иртиботи иқтисодӣ қаноатмандӣ мекунад. акнун бо истифода аз ҳамин қарзҳои бонкӣ талошҳои зиёд кард ва ҳадафҳояш амалӣ гардиданд. аллакай беш аз 50% қарзҳои гирифтаашро баргардонидааст. мо 2 сол аст ки бо амонатбанки ноҳия кор мекунем, қарз мегирем бо фоизҳои кам, пиёз коридем, чеснок коридем. хоб дигар зироатҳо ҳаст. мо аллакай мана картошкамоно чиндем, пиёзмоно чиндем, чеснокмоно чиндем. ана ҳозир бо пахта китисаро кор карда истодем ва бо кишти дуюмбора кишти такрорӣ гузаронда истодем. иқдоми кишоварз 2021 дар заминаи дастурҳо аз паёми сарвари давлати тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардида филиалҳои ин ниҳод дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ҳамин тадбирро мавриди амал қарор доданд ки воқеан ба афзоиши шумораи муштариён замина гузоштааст. тавре иттилоъ доданд дар филиали рақами 55-уми амонатбонк дар ноҳияи хуросон ба нафарони эҳтиёҷманд кӯмакҳои хуби молиявӣ карданд. ҳадафи тасмими ҳукумати ҷумҳурӣ ҳам рушди соҳаи кишоварзӣ ва татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ дониста мешавад. мо як рӯз пас, 2 рӯз пас аз помидор гармхонаи помидормон 100 кило помидор ҳар рӯз ба бозор мебарорем ва аз болгарӣ бошад 25 кило то 30 килора як рӯз пас мо бозор мебарорем. дар филиали рақами 46-уми амонатбонк дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҳам давоми як соли охир муштариёни зиёд қарзҳои имтиёзнок дастрас намуданд. чунин қарзҳо ба муҳлати аз 6 то 36 моҳ то 18% солона бо пули миллӣ дастрасӣ онҳо гардид. тавре иттилоъ доданд пардохти қарз то пухта расидани маҳсулот ва имкониятҳои истеҳсолии муштариён имтиёз дода мешавад. ғала корида будем, дору гирифтем, пахта коридагем, баъди ғала ҷугорӣ коридем, баъди ҷугорӣ мана шолӣ коридем як гектари дигар. иншоалло раҳморим то моҳи ноябр пардохт мекунем. дар соли 2021 аз иқдоми аксия кишоварз ба хоҷагиҳои деҳқонии абдураҳмони ҷомӣ зиёда аз 100 нафар хоҷагиҳоро маблағгузорӣ беш аз 1 миллион сомонӣ маблағгузорӣ намудем ки мақсад аз ин ҳадаф барои ҳосили хуб ба даст овардани мардум бозорро таъмин намудан бо маҳсулотҳои тару тозаи аз кишоварзӣ таъмин намудан ва хоҷагиҳо аз ин иқдом хеле хушҳоланд. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ хоҷагидорон қарзҳои филиали рақами 46-уми амонатбонкро барои кишту кор, харидории тухмӣ, пардохти музди меҳнат, рушди паррандапарварӣ гирифта аз шарикони боэътимоди ҳамкор дониста мешаванд. дар филиали рақами 43-уми амонатбонк дар шаҳри бохтар низ қарзҳо ба самту соҳаҳои гуногун аз ҷумла кишоварзӣ, ободонӣ, сохтумон ва дигар самтҳои афзалиятнок дода шуданд. тавре дар филиали рақами 43-уми амонатбонк дар шаҳри бохтар иттилоъ доданд мизоҷони бонкӣ муштариёни такрорианд ва қабл аз ин ҳам бо дигар амалиёти бонкӣ иртиботи қавӣ доштанд. филиали рақами 43 амонатбонк дар шаҳри бохтар вобаста ба иқдоми пешгирифтаи кишоварз 2021 ба зиёда аз 1 миллион 603 ҳазор дар ин давра ба хоҷагиҳои деҳқонӣ қарзҳои дарозмуддат маблағ ҷудо намудааст. ин маблағҳоро филиали рақами 43 ба ӯ хотир доданд ки хоҷагиҳои деҳқонӣ кори бори худро ривоҷ дода дар оянда ҳосили хуб фаровон ба даст биёранд. ҳадафи раёсати бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар амалӣ кардани тасмими мазкур пеш аз ҳама иҷрои дастуру ҳидоятҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ҳиссагузорӣ дар фаровонии маҳсулот ва мусоидат намудан дар беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ арзёбӣ мешавад. абдурозиқи азиз, зубайдуллои қодир, вилояти хатлон, ахбор.
дар ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон бо насби 2 пойгоҳи обкашӣ беш аз 750 гектар заминҳои корам ки давоми 7-8 соли охир бинобар сабаби норасоии оби полезӣ ба таври зарурӣ истифода намешуданд, шодоб гардиданд. Акнун барои хоҷагидорон шароит фароҳам омад ки тавассути меҳнати софдилона талош намоянд ва дар 1 сол то 3 маротиба ҳосил рӯёнанд. Идомаи мавзӯъ дар гузариши навбатӣ. дар ноҳияи хуросони вилояти Хатлон баробари вусъати корҳои созандагӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ҳамзамон ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ, баҳри беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳо ва таъмини хоҷагидорон бо оби полезӣ низ корҳои муайян анҷом дода мешаванд. дар ҳамин замина бо иқдоми масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнӣ 2 пойгоҳи обкашӣ насб карда шуд. дар доираи ин лоиҳа майдони беш аз 750 гектар заминҳои корам ба пуррагӣ бо оби полезӣ таъмин карда шуд. ба иттилои масъулин дар ин мавзеъ ҳудуди 70 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ арзи вуҷуд дошта, давоми 7-8 соли охир бинобар норасоии оби полезӣ хоҷагидорон наметавонистанд заминҳои худро самаранок истифода бурда ҳосили дилхоҳ бардоранд. акнун бо амалӣ гардидани ин иқдоми натиҷабахш аҳли заҳмат бо ҳавасмандӣ зиёд иброз медоранд ки баробари майдонҳои васеъ ҳамчунин қитъаҳои назди ҳавлигиро низ самаранок истифода бурда истодаанд. хеле хурсандем ки ҳамин асоса дамо шунодан халқи ҳамин ҷамоати деҳоти Айнӣ ҳам чӣ қадар миннатдоранд. бояд мо 3 ҳосил мегирифтем, не ки ҳамин 5 соли охир буд, то ҳатто мо мумкин гуфтанд ки ҳамин 1 ҳосилам гирифта наметонистем. роҳбарияти ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнӣ иброз менамоянд ки минбаъд низ тибқи нақшаи ободонӣ дар баробари дигар амалҳои созанда, инчунин дар самти беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳо ва таъмини сокинон бо оби полезӣ ва оби тозаи ошомиданӣ ҳамин гуна иқдомҳои ояндасоз амалӣ карда мешавад. зеро аксари сокинони ҳудуди деҳот дар соҳаи кишоварзӣ кору фаъолият карда аз заминҳои корами обӣ ба таври васеъ истифода менамоянд ва бо рӯёнидани ҳосили дилхоҳи маҳсулоти гуногун дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳми худро мегузоранд. 7-8 сол шуд ки қисман заминон аз оби полезӣ танқисӣ мекашиданд. мо имрӯз тасмим гирифтем ки ба омадомади 30 солагӣ мо ҳамин 2 пойгоҳи обкашӣ нафт кардем ки хоҷагиҳо аз пурра аз танқисӣ буромаданд. имрӯз хоҷагиҳои мо имкон доранд ки дар 1 сол 3 ҳосил ба даст биёранд. бинобар маълумотҳои ба даст омада дар доираи амалӣ намудани барномаи таъмини оби полезӣ дар ин мавзеъ ҳудуди 1500 гектар заминҳои кишоварзӣ шодоб мегарданд ки ин баҳри беҳдошти сатҳи зиндагии беш аз 15 000 нафар сокинони деҳоти атроф мусоидат менамояд. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи Хуросон барои барномаи ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. барои рушду тақвияти фаъолияти кормандони мақомоти молия бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои мушаххасу натиҷабахш амалӣ карда шуда, дар ин замина барои омода намудани мутахассисони баландихтисос миёни кормандони ҷавони соҳа пайваста машғулиятҳои омӯзишӣ гузаронида мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид. нақши ҷавонон дар 30 соли соҳибистиқлолӣ, дастовард ва дурнамо таҳти ҳамин унвон дар шаҳри Бохтар бо ташаббуси сарраёсати молияи вилояти Хатлон дар ҳамкорӣ бо филиали Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ҳамоиши молиятчиёни ҷавони вилояти Хатлон баргузор гардид. дар оғоз масъулин ва иштирокчиён аз намоиши китобҳои соҳавӣ ва дастовардҳои олимони ҷавони соҳа дидан намуда оид бар рушд ва таъмини сифатноки самти молиявии сиёсати давлатӣ ва дастгириву омода намудани мутахассисон дар соҳаи молия ва иқтисодиёт бо ҷавонон ҳамсуҳбат гардиданд. тадбири мазкур дар доираи чорабиниҳои марбут ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ карда шуда дар миқёси ҷумҳурӣ таҷрибаи аввал мебошад. аз шумури кормандони мақомоти молияи шаҳру навоии вилояти Хатлон 42% онҳоро кормандони ҷавон ташкил медиҳад. маврид ба зикри хос аст ки чунин ҳамоишҳои илмию назаравӣ пайваста аз ҷониби роҳбарияти сарраёсати молияи вилояти Хатлон баҳри кулли кормандони мақомоти молияи шаҳру навоии вилояти Хатлон пайваста доир карда мешавад. чуноне гуфта шуд, бо мақсади амалӣ намудани сиёсати давлатии ҷавонон имрӯз дар сохтори мақомоти молияи вилояти Хатлон аз 367 нафар кормандону хизматчиёни давлатӣ 154 нафарашро ҷавонони то синни 35 сола ташкил менамояд
و جهت تکمیل ملکه و قابلیت کاردانی آنها پیوسته چنین چاره‌بینی‌های تبادلی و آموزشی راه‌اندازی کرده می‌شود. امروز در پیشبرد با موفقانه ساحه مالیه سهم و نقش جوانان بیشتر به چشم می‌رسد. از دستگاه مرکزی وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان سر کرده تا سرایست و ریاست‌های مالیه شهر و نواحی کشور را اکثر جوانان تشکیل می‌دهند که علاقه در پیشبرد کار استاد کسب خود می‌باشند. با این مقصد در نزد سرایست مالیه ولایت در دایره کارهای آبادانی و سازندگی یک تالار مخصوص مجهز با لوازمات تکنیکی برای گذراندن مشغولیت‌ها در سمت تکمیل اختصاص کارمندان جوان تأسیس داده شده است. این مرکز فعالیت دائمی داشته اید به نوگانی‌های ساحه، برنامه‌های نوی ساحه مالیه با مالیاتچیان ولایت و محاسبان تشکیلات و مؤسسه‌ها آموزش گذرانیده شنوندگان گروه‌ها با سرتیفیکات تامین می‌گردند. برگزاری چنین همایش‌های مالیوی برای جوانان امروز واقعاً یکی از زمینه‌گذاری با وجود آمدن فهمیش‌های مالیوی در بین جوانان خواهد شد، زیرا که امروز با برگزاری چنین همایش‌های مالیوی جوانان ما درک میکنند که حالت اقتصادی یا اینکه حالت مالیوی کشور در کدام سطح و زینه قرار دارد. اگر ما به گذشته نه چندان دوری خیش نظر اندازیم، ما میبینیم که سال تا سال حجم مبلغ گذاری ها افزایش می‌یابند که این خود شهادت از رشد اقتصاد ملی ما درک می‌دهد. با مقصد قدرشناسی از نشاندهنده‌های نظررس کارمندان جوان ساحه و روحبلند ساختن آنها برای ادامه فعالیت منبعد یک قطار متخصصان جوان صاحب تجربه از ریاست‌های مالیه شهر و نواحی ولایت ختلان با سپاسنامه سرایست مالیه سرفراز گردانیده شدند. همزمان از جانب مسئولین فیلیال اتفاق جوانان تاجیکستان در ولایت ختلان متخصصان جوانی که با فعالیت نظررس و اخلاق و انتظام مهنتی نمونه عبرت میباشند در وضعیت مناسب با افتخارنامه‌ها قدرشناسی کرده شدند. این گونه همایش‌های آموزشی به خاطر تجلیل سزاوار جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به خاطر بلند برداشتن روحیه جوانان و حس وطن افتخار وطنداری و بلند برداشتن حس وطن دوستی جوانان دایر کرده می شود. با نتیجه گیری از روند برگزاری چهاربینی امروزه مسئولین ساحه تصمیم گرفتند که من بعد نیز همین گونه تدبیرهای عملی راه اندازی کرده می شود. در قسمت خاتموی همایش مالیاتچیان جوان ولایت ختلان اهل هنر و فرهنگ با پیشنهاد گلدسته سرود و ترانه‌های وطن دوستانه خاطر اشتراکداران را بالیده گردانیدند. خدایداد رجب، اسکندر سعید برای برنامه اخبار از ولایت ختلان. با ابتکار مسئولین مرکز تشخیصی منطقوی اگنتی تاجیکستاندار در شهر استرافشان مشورت کاری در موضوع روز عمومی جهانی مترولوژیا برگزار گردید. ادامه موضوع در گزارش مربوط به بازوده از شهر استرافشان. فعل استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و غمخوری دستگیری‌های پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت محبوب مملکت محترم امامعلی رحمان تشخیصگاه و سنجشگاه‌های مرکز تشخیصی منطقوی اگنتی دولتی تاجیکستان در شهر استرافشان فعلا با تجهیزات و لوازمات معاصر چین‌کننده‌ها مجهز گردانده شده است. متخصصان ساحه طبق طلبات رگلامنت‌های تکنیکی جمهوری تاجیکستان در این تشخیصگاه‌ها بخطری بنزین نقلیاتی، سوزشواری دیزلی، مازوت و دیگر انواع سوزشواری، حالت کاری آبچین‌کنک‌ها، واسطه‌های چین‌کننده برقی، ترازوهای مختلف وزن چین‌کننده، تانومتر و مانومتر و دیگر واسطه‌های در ساحه تندرستی دقیق و مشخص استفاده شونده را از تشخیص می‌گذرانند. گذشته از این اید به صحیحیت چینک‌ها در فعالیت همه‌روزه کارمندان ساحه‌های مختلف خواجگی خلق، مسئولین و متخصصان مرکز تشخیصی منطقوی اگنتی تاجیکستان در شهر استرافشان منتظم در جای عمل واسطه‌های چین کننده با متخصصان ساحه مشورت صحبت‌ها دایر می‌سازند. بنابر سال روان چین‌کنی برای حفظ سلامتی نام گرفتن روز عمومی جهانی مترولوژیا متخصصان ساحه‌ها باید تجهیزات و واسطه‌های چین کننده را در حالت آماده باشی مشخصی قرار دهند، زیرا ساحه‌های تندرستی و انرژتیک، حفظ محیط زیست و عملی سازی تکنولوژی معاصر، دستاوردهای علمی و تکنیکی در ساحه اقتصادات و اجتماعیات به صحیحیت چینک امکان ناپذیر شمرده می‌شوند. از جانب دیگر مقصد نهایی مترولوژیا تامین‌سازی کارخانه‌های مختلف استحصالی و مقامات دولتی با معلومات عمیق و دقیق برای حفظ صحتی اهل جامعه و سیاره ضرورت داشته شمرده می شود. فعالیت مترولوژی اید به تامین چینک یگانه در جمهوری در اساس منبع محک‌های دولتی یعنی
واسطه چین‌کنی نمونوی نهایت دقیق براه مانده شده است. امروز آزمایشگاه ما با تجهیزات‌های حاضر زمان جهازانیده شده متخصصان کسبی به کار جلب گردیدند. این امکانیت می‌دهد که برای صفت محصولات و تامین چینک یگانه سنجش نهایت دقیق براه مانده شده است. پس از انجام مشورت کاری طبق طلبات رگلامنت تکنیکی جمهوری تاجیکستان میان شرکت کنندگان و مسئولین و متخصصان مرکز تشخیصی منطقه‌ای اگنتی تاجیکستان در شهر سراوشان صحبت آزاد و سودمند دایر گردیده متخصصان به سوال‌های اشتراکداران پاسخ‌های مشخص دادند. مزبوط بابازاده از شهر استراوشان برای برنامه اخبار. ادامه اخبار. با نظرداشت آنکه در خارج مملکت به سبزوات و میوه‌جات جمهوری تاجیکستان طلبات زیاد است، صادرات پیاز از شهر و ناحیه‌های ولایت سوق به خارج مملکت آغاز گردید. خبرنگاران ما در این خصوص گزارش می‌دهند. ناحیه جبار رسولوف منطقه اساسی برای صادرات محصولات کشاورزی از جمله پیاز به حساب می‌رود. فعالیت اساسی مرکزی لوجستیکی کاروان و صادرات پیاز به فدراسیون روسیه و جمهوری قزاقستان روانه گردیده است. مساحت عمومی این مرکز 8 هکتار را تشکیل داده، در آن 4 ایوان اندازه‌اش 21.5 بر 160 متری بنیاد کرده شده است. به این موضع از تمام گوشه و کنار کشور پیاز پخته رسیده وارد گردیده، پس از بندوبست طریق قطارها به خارج مملکت صادرات کرده می شود. سال روان از ولایت سوخت زیاد از 52,000 تن پیاز صادرات کرده شده است که بیش از 20,000 تنش به این مرکز راست می آید. در مرکز مذکور 20 نفر صاحبکاران به فعالیت مشغول بوده، همزمان تا 300 نفر کارمندان موسمی به شغل فرا گرفته شدند. تاکید کرده شد که امروزها با دستگیری‌های بی‌واسطه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان صاحبکاران از تمام امتیازها برخوردار میباشند. راهبریت مرکزی لوجستیکی کاروان عزم دارد دایره فعالیت خود را باز هم فراخ گردانیده هرچه بیشتر صادرات محصولات کشاورزی مملکت را به راه ماند. ما صاحبکاران 3 نفر جمالوف میر جمال، محمودوف سهراب و من ملاجان فرقت به عهده گرفتیم که به ناحیه جبار رسولوف همه خیلی انبارهای برای بندوبستی پیاز، میوه سبزوات تشکیل کنیم. پاهای آهن در آوردیم. با خود خدمت رسانی‌های ترازو الکترونیکا می باشد. ما صاحبکاران کوشش میکنیم از این هم حرکت های زیاد کنیم برای خلق و دولت ملت خود تاجیکستان. همه خیلی بیناهای خوشرو آینده خلق و منفعت رسان به دست آوریم. در ناحیه نورآباد با بنیاد مؤسسه‌های تندرستی شرایط خدمت‌رسانی طبی برای 77,000 اهالی بهتر کرده می شود. همچنین برای حل مشکلات نارسایی کادرها در این ساحه تدبیرهای ضروری عملی می گردد. گزارش دیگولی محمود از ناحیه نورآباد. در ناحیه نورآباد با مقصد حفظ صحتی اهالی جماعت‌های شهرک و دهات 43 مؤسسه تندرستی دارای 412 کادر فعالیت داشته 450 نفر دکتران صاحب معلومات و کارمندان میانه طبی به 77,000 نفر اهالی خدمت طبی میرسانند. در روند اصلاحات ساحه تندرستی سالهای آخر از روی برنامه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی، اینچنین دیگر سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری ده‌ها انشاءات تندرستی بنیاد شده، ضرورت آماده کردن کادرهای صاحب اختصاص پیش آمده است تا تامین مؤسسه‌های طبی با کادرهای صاحب اختصاص باز هم بهتر و خوبتر گردد. این است که سالهای صاحب استقلالی طریق کوتای پرزیدنتی 52 نفر ختم کردگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ناحیه نورآباد دانشگاه دولتی طبی را ختم کرده در مؤسسه‌های طبی جماعت‌های شهرک و دهات به اهالی خدمت رسانیده ایستادند. روز به روز سطح ساحه تندرستی پیشرفته است. کار و فعالیت خوب به راه مانده شده است. به 77,800 اهالی خدمت می‌رساند. ساختمان قسمت دوم بینای دو آشانه بیمارخانه مرکزی شهرک دربند ناحیه نورآباد اساساً برای تولدخانه پیش بینی شده از 100 کادر و دارای 21 حجره طبابتی عبارت می باشد. در این بینای نوی زمانوی همزمان برای قبول 150 نفر بیمار 16 حجره کاری بنیاد شده ایستاده است تا شرایط کاری طبیبان و سطح و صفت خدمت رسانی طبی باز هم بهتر و خوبتر شود. زیرا با کوچانیدن مرکز ماموری ناحیه نورآباد از منطقه زیرآبمانی نیروگاه برقی آبی راغون به شهرک دربند بینای علاهیده تولدخانه موجود نبود.
бинои муассисаи тандурустӣ асосан аз ҳисоби маблағҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар партави рушди ислоҳоти соҳа бунёд шуда истодааст. айни ҳол коргарон корҳои сохтмониро аз рӯи нақшаи пешбинишуда дар ошонаи якуму дуюми бинои беморхона анҷом дода истоданд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه در میدان 800 سالگی مسکوی پایتخت دوری شهری فستیوال جمهوریوی جلوه رنگ‌ها دایر گردید. ادامه موضوع در گزارش همکاران ما. در دور دیومی فستیوال جمهوریوی جلوه رنگ‌ها نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و 4 ناحیه پایتخت اشتراک نمودند. تاکید کردید که لباسپوشی تاجیکان از قدیم الایام از دیگر خلق‌ها با طرز دوخت، نقش و نگار و استفاده آن به کلی تفاوت دارد و یک جزء ترکیبی فرهنگ ملی محسوب می‌شود. فستیوال جلوه رنگ‌ها جهت تربیت جوانان به ارزش‌های فرهنگ لباس ملی، حس زیبایی پرستی، بالا بردن مدنیت و بیدار نمودن ذوق بلند لباسپوشی اهل جامعه، بخصوص بلند برداشتن نقش و مقام لباس‌های ملی و معاصر کودکان، نورسان، جوانان، دختران، بانوان و مردان تشکیل و برگزار نمودند. در دور شهری فستیوال جلوه رنگ‌ها دختران و بانوان کسب و کار گوناگون، جوانان و کودکان خوش‌اقبال پایتخت اشتراک کرده با نمایش برنامه دلنشین فرهنگی، سر و لباس ملی و معاصر وابسته به کسب و کار، آرایشات ملی با رقص و سرود پیشکش حاضرین نمودند. جشنواره لباس ملی و معاصر جهت ارزگذاری به فرهنگ لباس تشکیل گردیده هنر والای خلق تاجیک را در دوخت لباس‌های ملی تجسم می‌سازد. مورد ذکر است که برگزاری فستیوال جلوه رنگ‌ها عنعنه و نوع‌های گوناگون نقش و نگار ملی را احیا نموده اشتراکچیان آن طراحان و دوزندگان، ایجادکاران و رسامان، شیوران و هنرمندان و دیگر خواهشمندان این کسب هنر والای خود را به علاقه‌مندان و دوستداران لباس‌های تاجیکی معرفی کردند. هدف اساسی فستیوال مذکور هرچی بیشتر ترغیب کردن لباس‌های ملی و معاصر همه قشرهای جامعه بوده با استحصال نوع‌های گوناگون متاع‌های وطنی وابسته به فصل‌های سال مساعدت می‌نماید. بیننده‌های گرامی، در همینجا رسیدیم به فرجام نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. با شما زندگی آباد و آسایش‌تر را تمنا داریم. سلامت باشید.